дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар мулоқот бо ҷон Йи Кореяро шарики боэътимодии Тоҷикистон хонданд. тоҷикистону Созмони Милали Муттаҳид зидди гардиши маводи мухаддир ва тиҷорати инсон мубориза мебаранд. тоҷикистон мизбони қаҳрамонии Осиё дар риштаи дучархаронӣ мешавад. ҳақ дорам посухи Путин дар бораи ширкаташ дар интихоботи навбатӣ. созмони ҷаҳонии беҳдошт мегӯяд омикрон метавонад боиси марги оммавӣ гардад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷон Йи дар мулоқот вазъи феълии муносибатҳои ҳамкории ду кишвар ва масъалаҳои муҳими рӯзномаи байналмилалию минтақавӣ аз ҷумла расонидани кӯмак ба Афғонистонро баррасӣ карданд. президенти мамлакат бо вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Корея Чон Йи Ёнро ки бо сафари расмӣ ва барои ширкат дар форуми Осиёи Марказӣ ҷумҳурии Корея дар Тоҷикистон қарор дорад мулоқот карданд. роҳбари давлат таъкид намуданд ки Тоҷикистон Кореяро дар арзаи байналмилалӣ ҳамчун шарики боэътимоди худ медонад ва ба рушди минбаъдаи муносибатҳои ҳамкорӣ бо он мутобиқ ба манфиатҳои муштарак аҳамияти хос медиҳем, хабар медиҳад дафтари матбуотии президенти кишвар. ҷонибҳо зимни мулоқот таҳкими робитаҳои байнидавлатиро дар соҳаҳои сиёсӣ, байнипарлумонӣ, иқтисодию тиҷоратӣ, илмиву техникӣ, фарҳангиву башарӣ ва дигар арзаҳо муҳокима карданд. таъкид шудааст ки фаъолияти минбаъдаи комиссияи ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва густариши равобит дар доираи форуми муштараки соҳибкорӣ метавонад омили таҳкими муносибатҳо дар ин хусус ва афзоиши ҳаҷми сармоягузорӣ байни тарафҳо шавад. истифодаи иқтидори бои захираҳои табиии Тоҷикистон, ҳамкорӣ дар соҳаи бонкӣ, тавсеяи ҳамкорӣ дар бахшҳои энергетика, саноат, кишоварзӣ, нақлиёт ва коммуникатсия, технологияҳои иттилоотӣ, зеҳни сунъӣ, туризм, маориф ва тандурустӣ аз самтҳои ояндадори таҳкими муносибатҳои ҷонибҳо арзёбӣ шудааст. ҷонибҳо вобаста ба вазъи Афғонистон расонидани кӯмаки башарӣ ба мардуми ин кишвар аз ҷониби ҷомеаи байналмилалӣ тавассути сохторҳои Созмони Милали Муттаҳид ва созмонҳои байналмилалии гуманитариро зарурӣ хонданд. дар душанбе муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Ғоди Воли қарор дорад, хабар медиҳад вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон. бояд гуфт Воли ҳамчунин мудири иҷроияи дафтари мубориза алайҳи муомилоти маводи мухаддир ва ҷинояткории Созмони Милали Муттаҳид низ мебошад. дафтари матбуотии вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар медиҳад ки роҳбари ин ниҳод Сироҷиддин Муҳриддин хонум Волиро ба ҳузур пазируфтааст. ҷонибҳо масъалаҳои мубрами ҳамкории тарафайнро дар чаҳорчоби барномаву лоиҳаҳои созмони мазкур дар самти пешгирӣ ва мубориза бо гардиши ғайриқонунии маводи мухаддиру ҷинояткорӣ мавриди муҳокима қарор доданд, гуфта мешавад дар хабари вазорат. ҳамзамон таъкид гардид ки Сироҷиддин Муҳриддин аз ҳамкории Тоҷикистон бо ЮНОЦ изҳори қаноатмандӣ намудааст. конфедератсияи велосипедронии Осиё барои баргузор кардани чемпионати Осиё бо Федератсияи дучархаронии Тоҷикистон шартнома имзо кард. тибқи иттилои Кумитаи Миллии Олимпӣ қаҳрамонии дучархаронӣ дар шоҳро аз 25 то 28 марти соли 2022 дар назар аст. манбаъ афзуд Шайх Осама Аҳмад Ал-Шафар, президенти конфедератсияи велосипедронии Осиё, дар садри як ҳайат дар Тоҷикистон қарор дорад то ҷой ва шарту шароити баргузории аввалин чемпионати Осиё дар Душанберо муайян созад. Кумитаи Миллии Олимпӣ тавзеҳ дод ки велосипедронӣ дар шоҳроҳ дар масофаи аз 150 то 240 километр ва велосипедронӣ миёни варзишгарони имкониятшон маҳдуд дар масофаи 22 километр баргузор мешавад. макони баргузорӣ пас аз хулосаи ҳайати комиссияи техникӣ эълон мекардад, афзудааст кумита. президенти Федератсияи Русия Владимир Путин зимни суханронӣ дар ҳамоиши Русия даъват мекунад ба эҳтимоли интихоби муҷаддадаш ишора кард. оё медонед ки тамаркуз ба чӣ чиз аст? бар асоси қонуни асосӣ ман ҳақ дорам ки барои як давраи нав дубора интихоб шавам. оё ин корро мекунам ё не? то ҳол худам тасмим нагирифтам, гуфт ӯ. ӯ ҳамчунин афзуд мавҷудияти чунин ҳуқуқ худ ба худ вазъро дар Русия ба эътидол меорад. Путин афзуд ки дар бораи нақшаҳояш барои соли 2024 суҳбат кардан ҳанӯз барвақт аст. ёдовар мешавем ки Владимир Путин зимни суҳбати мустақим бо мардуми Русия ба суол дар бораи вориси худ гуфт Русияро бояд номзади арзанда роҳбарӣ кунад.
навъи омикрони коронавирус метавонад боиси пандемияи васеъ гардад. дар ин бора коршиносони созмони ҷаҳонии беҳдошт хабар доданд. нави омикрони коронавирус метавонад ба хуруҷи беморӣ бо оқибатҳои вазнин оварда расонад, қайд мекунанд олимон. ба гуфтаи коршиносон, кишварҳо бояд ба таври фаврӣ эмгузарониро суръат бахшанд. онҳо таъкид карданд ки доруҳои қаблан барои коронавирус сохташуда имкон медиҳад ки то андозае аз шадиди COVID-19 ва марг муҳофизат кунанд. бо вуҷуди ин, нафарони ваксинашуда низ метавонанд гирифтори нави омикрони коронавирус шаванд, аммо бо миқдори ками пешбинишаванда вобаста ба дараҷаи самаранокии ваксина. қаблан созмони ҷаҳонии беҳдошт бинобар сабаби шиддати нави COVID-19 нишасти изтирорӣ даъват карда буд ва дар он коршиносон омикронро як нави коронавирус арзёбӣ карданд ки нигаронкунанда аст. ёдовар мешавем ки штамми нави эҳтимолан хатарноки коронавирус дар Африқои ҷанубӣ пайдо шуд. яке аз нишонаҳои штамми коронавируси омикрон ин эҳсоси хастагӣ ва тез шудани тапиши дил мебошад, аммо бӯй ва мазза гум намешавад. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.